ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ, мухлисони ман. имрӯз 9 сентябри соли 2023 ва ҳамаи шуморо бо рӯзи истиқлолияти Тоҷикистон табрик ва муборакбод мекунам. Ба ҳамаи шумо умри дароз, саломатии бардавом ва хурсандиҳои тамоми дунёро дар оилаи шумо таманно дорам. Аз даргоҳи худо ба шумо фақат бурдбориҳо хоҳиш мекунам, илтиҷо мекунам. ҳамдиёрони азиз, ман ба шумо нишон медиҳам имрӯз шафтолуи маҳаллии худамонро аз ҳавлии худам шаҳри Душанбе, маҳаллаи Испичак. ин шафтолуи маҳаллии худамон мебошад. ин шафтолу чунон ба маза аст ки тамоми дунёи шафтолуша биёред, агар ба мазагии шафтолуи худамон намебирояд. ин шафтолу агар як шинед, агар ин шафтолуро 30-ташам мехӯред, 20-30-ташам ба ҳазор мехӯред. ана ғалтид. ин шафтолу аз ҷиҳати мазза, аз чили қайд кардам, аз тамоми шафтолуҳои ҷаҳонро ба мазза бошад. Ба фикри ман яке камбудиёш ҳамин аст ки ин шафтолуро бозор бароварда намешавад. Барои чӣ? Барои он ки ҳозир нишон медиҳам ба шумо. ҳамашро гирам, ана гирифтам. мана ҳамин даст кардам, аллакай зада шуд. Дидед? Даст кардам, аллакай зада шуд. то бозоро намеравад, то бозоро зада мешавад, тавар невидашро, сифати ҳамин намунавии берунашро вайрон мекунад. Лекин аз ин агар мураббо кунед, агар саҳар болои нон ва маска молида хӯред, агар бениҳоят ин шумо роҳати калон мебинед. ана ин аст шафтолуи маҳаллии худамон. аз дастаи бисёр бастанаша бинед, да чӣ хел бисёр бастагӣ. аз дастаи бисёр бастанаша майда шудааст. Майда не, ба ҳар ҳол агар ин кам мешуд, агар калон мешуд, мана тагашро бинед чӣ хел рехта меравад. ҳамаш мерезе, сар мехезад ки ҳам рехта. хоб барои ҳамин ин шафтолуро шафтолупарваро барои бозор парвариш намекунанд, чунки саришта карда наметавонанд. мана ҳозир ман беҳтаринашро нишон медиҳам. бинед, мана ин калон шудагӣ. дидед? инҷа калони бад шудааст. ва намин навода бинед аз аввал то охира чӣ хел дорад. ин зарда бинед, ана чунон ана ҳамино ба маза аст. ана ҳамин зард шудагиёст ки як шинед, агар ба худо 20 донашро бемалол мехӯред. дар ҷое ки тунук аст калон шудагӣ. мана тунук аст калон шудагӣ. дар ҷое ки бисёр бастагӣ, майда шудагӣ. бинед? ҷое ки бисёр мебандад, майда мешавад. мана ҳамдиёрони азиз, инқадар калонаш не, инҷаш майда, калонаш онҷа буд. озӣ бо мебарем пеши калон нишон медиҳем. бинед чӣ хел бисёр бастагӣ. мана ҳамдиёрони азиз, ин буд шафтолуи маҳаллии худамон ки мана инаш калон ана ин пухтагӣ зӯраш ана ба роҳат мехӯред. бисёр одам шафтолу парвариш карда наметавонанд, чунки сари вақт дору карда ҳар сол абрезка намекунанд. ҳар сол абрезка кунед, шафтолуи шумо пир намешавад. шафтолуи шумо ҷавон меистад. ана ин тарафаш шафтолуи зард. дар он ба якта ҳаст зарди калон. мана ғалтидаги аст. дидед? ин тавар не. ана боз пайванд кардам. пайванди ман гирифтаги аст. бинед, да баргаш сабз гирифтаги аст ин пайвандакои ман. инҷа шафтолуи кулча шафтолуи давраҳои кӯҳнаи бобогӣ кардам ки бениҳоят ба мазза мебошад. яъне ки дар тани як кунда ман 3 намуд шафтолу пайванд мекунам. мана боз як бори дигар нишон медиҳам шафтолуҳои бо маззаи бобогии худамонро. ана ҳамдиёрони азиз, аз ин шафтолу дар хонатон шафтолу кунед ва шумо чунон роҳат мекунед ки мондан гиред. ҳамин як мондагӣ чӣ хеле ки гуфтам, дар пешатон мондан 20-ташро мехӯред. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангуру ва боғ бошед. донед ки шафтолуро пеш аз бар кардан дору мекунанд. баъд аз бар кардан 2 маротиба дига дору кунед, тамом. ҳамин хулласи гап касали ҷинҷак, баргош ҷинҷак назанад, дигар ягон касалӣ намешавад. ана ин аст шафтолуи бобогии худамон, шафтолуи ҷойдории маҳаллӣ. дар паноҳи худо бошед.